салом бинандагони хабартиҷиб. Инак ин рӯзҳо расида омад, ба мо гуфта будем ки аз моҳи март то моҳи май бояд боз шавад. мана боз шуд. дар сурати эҳёии ҳаракати ҳавоӣ байни Русия ва Тоҷикистон, парвозҳо ба Тоҷикистон аз шаҳрҳои дигари Русия имконпазир хоҳанд буд. душанбе 7 март шаҳри дигари Русия парвозҳоро ба Тоҷикистон боз мекунад. дар ин бора расонаҳои минтақавӣ бо истинод ба кадамоти матбуоти фурудгоҳи Ростов-на-Дону Платов хабар медиҳанд. тибқи маълумоти пешакӣ, парвозҳо ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд ва Хурғонтеппа анҷом дода мешавад. санаи пешакӣ барқарор кардани парвозҳо 29 март ном дорад. шояд аввалин парвозҳо дертар анҷом дода шаванд, агар дар асоси вазъияти эпидемиологии гуфтем аз коронавирус ҷониби ситоди амалиёти Русия оид ба мубориза бо коронавирус чунин қарор қабул карда шавад. ёдовар мешавем ки Россия Ростебнадзори худашро фиристода буд ба Тоҷикистон ба фаҳмидани вазъи касалии чӣ хел аст дар Тоҷикистон. агар гуфтанд вазъи касалӣ хуб бошад, мо парвозҳоро анҷом медиҳем. Тоҷикистон ва Украина масъалаи барқарор кардани парвозҳоро баррасӣ карданд. интизор меравад ки парвозҳо ба Хурғонтеппа Бохтар рӯзи душанбе соати 3:00 ба вақти Москав соати 19:45 ба вақти Тоҷикистон инҳо анҷом дода мешаванд. паём дар масири Ростов Лабидон Хуҷанд дар бораи маълумоти пешакӣ рӯзи сешанбе соати 18:30 ва ба вақти Москав иҷро карда мешавад. бо Тоҷикистон Русия хеле ҳам бисёр доду гирифт карданд ва бо телефон гап шуд байни президентҳо ва администратсияи Россия ва онҳо хеле гуфтанд дар наздикӣ мо ҳамашро ҳал хоҳем кард ва ҳолон ждат доранд онҳое ки Ростепнадзор бояд қабул кунад ки дар он ҷо касалӣ кам аст ва Тоҷикистон сарҳадҳои бо Русия боз мешаванд. дӯстони азиз, инам як хабари хуш аст. ҳолон метавонанд ҳафтаи дигар уже ба Ростов-на-Дону парвоз хоҳанд кард. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед дар комментария, лайк монед дӯстони азиз ва подписатсия кунед дар канал.